саломи худро арз мекунам ба ҳар якояки шумо бародарону хоҳарони муҳоҷир. Имрӯза навори мо дар бораи укази 1126, дар бораи блок шудани картаҳо, дар бораи намондани ФСБ, дар бораи ҳуҷҷати ронандагии русӣ, ки бояд нав кунад, ки бояд экзамен диҳад, ки бояд экзамен натиҳад ва дигар чизое, ки ба муҳоҷират дахл дорад, ҳатман дар давоми навор гуфта мегузарам. Наворро то ахир тамошо мекунем, гирифта байни худ паҳн мекунем, ки то ки ҳама аз ҳамин чиз бохабар бошад. ҳатман ба шабакаи телеграми мо обуна мешем. Қонун РФ дар омада дар телеграм Қонун РФ менависед, ё ки аз ҳамин навор дар якум комментария силкаро пайдо мекунед ва дар он ҷо 2000 зоид одам аст, байни худ саволу ҷавоб ва ман низ ёфта вақти худро дар омада ба саволҳои шумо ҷавоб доданро ҳаракат мекунам. ва ба YouTube низ обуна мешем. Комментария дар YouTube навистан бефоида, барои ки ман ҷавоб дода наметонам. Дар ин ҷо YouTube ман дар Россия қарор дорам, VPN кати медароед ва бисёр душвор аст. Барои ҳамин дар Telegram агар шумо обуна шавед, дар он ҷо ҳам одамое ҳастанд, ки ҳамин укази 1126 легализатсия кардагӣ, накардагӣ, штраф кардагӣ, байни худ саволу ҷавоб мекунанд. Дар он ҷо бештар маълумот аст. дар ҳатто ки бисёртар аз ман медонистагӣ одамо ҳастанд, ба ҳамин кор худашон рафта ҳуҷҷатошона қонунӣ кардагӣ. хеле ки мо шумо медонем, укази 1126 ки аз тарафи президенти рус имзо шуда буд, то 3 апрел кор мекунад ва 3 апрел ба анҷом мерасад. ҳоло маълум нест аст, ки указро бо муҳлаташро дароз мекунанд ё не. Агар дароз мекунанд, ман баромада гап мезанам. укази 1126 ба ки дахл дорад? укази 1126 дахл дорад ба шахсоне ки ноқонунӣ дар ҳудуди Россия қарор доранд, ҳуҷҷатошон муҳлаташ гузаштагӣ, неки запрету депортатсияю видваренӣ надоранд. шахсоне ки депортатсия дореду видварению запрет доред, шумо бояд ки то 3 апрел ҳудуди Россияро тарк кунед. вагар не, агар қапидан шуморо ба турма ягон ҷона мебаранду, бо бурда ҳамон 5 соли дига болому депортон қӯш карда ба Тоҷикистон равон мекунанд. шахсоне ки ҳуҷҷатотон муҳлаташ гузаштагӣ ва мехоҳед ки граница нарафта ҳуҷҷатҳои худро қонунӣ кунед, яъне ки ба мо шумо вақт дода шуд ки ё Россияро тарк кунем ё ҳуҷҷатҳоро қонунӣ кунем. агар шумо ҳуҷҷатҳои худро қонунӣ карданӣ бошед, 6 сол 7 сол шуд бедокумент гаштагӣ ҳастед, не ки запрету депортатсия видваренӣ дар номатон нест. пас шумо метавонед ки мигратсиони кӯҳнае ки оригинал дастатон ба ҳаст, равид ҳамон ММТ Сахарова ФМС ва дар он ҷо ба шумо протокол составид мекунанд ба статьяи 88 часть 3 части 1 ба фикрам прим 3 часть 1 в общем 88 протокол составид мекунанд, штраф мекунанд, шумо штраф меспоред ва документотона ба патент қабул мекунанд. вақте ки шуморо унҷа шумо медицина мегузаред, отпечатки мегузаред, экзамен русского языка мегузаред, ҳамаша мегузаред, баъд документҳо қабул шуда ба даст шумо қоғаз метиҳанд, ҳам протоколро метиҳанд ва қоғазе ки ҳуҷҷатҳои шуморо қабул карданд. шояд ки ё якта қоғаз метиҳанд. ҳамон қоғази шумо меред ба участкови ҳамон районатон, баъде ки шумо АФМС баромадед, ба шумо 7 рӯз дода мешавад. ҳамин рӯз шумо ҳуҷҷатҳои ба патент споридед, 7 рӯз вақт доред ки рафта худтон ба регистратсия монед. худатон рафта ба регистратсия шумо 1 моҳа мекунад, 3 моҳа не. 1 моҳа бошад, 10 рӯза бошад, акун вай дар дасти худи ҳамон одамое ки регистратсия мекунанд МВД. баъд шумо ба ҳамин регистратсия рафта патенти худро, баъде ки СМС мебиёд ки патенти шумо тайёр аст, метавонед ки рафта патенти худро гиред. одамое ки ба пои худ меранд ФМС ва ёро дошта маҳкам намекунанд, агар ягон отказ шавад, патент ягон шавад, вақт метиҳанд ки аз Россия баромада бурав, мо туда патент намедиҳем. барои ҳамин натарсида рафта ҳуҷҷатҳои қонунӣ карда мегирем, ба шарте ки агар мо ягон хел депортатсияи видваренӣ запрету штрафу чизи ҷора надошта бошем. штраф фақат штрафи давлатӣ аз полис, аз налог, аз ягон ҷои пристав, ҳамино ба қарз бошад, бояд ки шумо според. не ки қарзҳои мани банкӣ, залатҳои карону парону ино дахл надорад. метавонед ки рафта ҳуҷҷатҳои худро қонунӣ карда рамках указа 1126 легализатсия гузаред. кортҳои бонкиро блок шуд, чӣ кор кунем? картҳои бонкии шумо вақте ки блок мешавад, ба шумо 30,000 рубл шумо паспорт кате мерид отделение Сбербанку синимат мекунед наличный. перевод карда наметавонед, ягон касба гузаронда наметавонед ва аз банкомат ҳам синимат карда наметавонед. вақте ки ба шумо коргари Сбербанк отказ мекунад аз додани 30,000 рубл дар як моҳ, шумо метавонед ки письменный отказ, яъне ки бо қоғаз нависад ки ман фалончи отказываюсь вида 30 000 рублей такому-то гражданину. баъд ин қоғазти шумо метавонед ки рафта прокуратура жалоб кунеду маблағҳои худро бароред.
30,000 дар як моҳ барои худатон, барои хӯрданатон, пӯштанатон, як балинса рафтанатон, як кӯдакатон хӯронданатон, барои хона равон карданатон. вақте ки шумо дар реестр контролируемых лиц меғалтед, РКЛ мегӯяд. кӯтак карда мегӯям ки РКЛ, реестр контролируемых лиц, ё ки бо забони худомо рӯйхати сиёҳ. рӯйхати сиёҳе ки дар Тоҷикистон буд, шуғули аҳолии Тоҷикистон табдил дода буд, вай рӯйхат қонунӣ буд, не ки ҳама дар он ҷо буданд. барои ҳамон инҳо ҳамон одамои ҷудо карда акнун едини баъзе ташкил карданд ки дар он ҷо бо номи русӣ РКЛ, реестри контролируемых лиц гуфта ном доданд. ҳамин реестр ба ғалтидагии одамо ҳозир як хелаш ВНЖ доранд, дига чӣ доранд, ҳамаш ҳамонҷо даромадагӣ, ғалтидагӣ, баъза ҳоли хушрӯ кор накардааст. баъди 30 апрел ҳамаш аниқ мешавад. барои ҳамин то 30 апрел шумо вақт доред ки ҳуҷҷатҳои худро рафта қонунӣ кунед. ба ки дахл дорад гуфта гузаштам. масъалаи картаи бонкитонам гуфта гузаштам ки ҳар як настарани гражданине ки дар реестри контролируемых лиц меғалтад, дар як моҳ ҳуқуқи 30,000 синимат карданро ба паспорти худ аз отделияни Сбербанк дорад. мигратсиони карта надоред, чӣ кор бояд кард? мигратсиони карта метавонед ки рафта аз отделияни МВД ки шумо худтона дар давоми кор регистратсия мекунед, аз ҳамон ҷо дубликат мигратсиони карти талаб кунед дар асоси указ. ба ҳамон дубликатка ки рафта метавонед ки ба патент супоред. масъалаи ҳуҷҷати ронандагии русӣ. шахсоне ки ВНЖ паспорти русиро то 1 апрели 2024 гирифтагӣ ҳастед, ҳуҷҷатҳои ронандагии шумо бекор карда шуд. акнун шумо бо воситаи экзамен теория метавонед ки ҳуҷҷати ронандагии тоҷикиро ба российский табдил диҳед. то 1 апрели 2025 упрашённый порядок буд, яъне ки шумо метавонистед ки рафта бе экзамен, агар шумо то 1 апрел гирифта бошед ВНЖ паспорту правая, прави тоҷикияmu паспорту ВНЖ Русия, шумо метавонистед ки бе экзамен накунед. акнун ҳама яхел шуд. баъди 1 апрел ҳар як шаҳрванд Тоҷикистоне ки мехоҳад ки ҳуҷҷати ронандагии худро ба российский табдил диҳад ва ба вай ВНЖ паспорти российский ҳаст, вай бояд ки экзамен спорад теория. одамое ки баъди 1 апрели 2024 гирифтагӣ, аз ҳамон рӯзи гирифтагитон 1 сол ҳисоб мекунед. ба шумо 1 сол вақт дода мешавад ки шумо ҳуҷҷати ронандагии тоҷикии худро ба российский табдил диҳед. яъне ки ҳозир 17 апрел бошад имрӯз, то 17 апрели 2026 вақт доред, агар ҳамин рӯз шумо паспорту ВНЖ гирифта бошед. барои чӣ бо статьяи 27 част 1 прим 1 отказ мекунанд дар омадани въездо? муҳлаташ чанд аст? муҳлаташ 3 сол шуда метавонад, 10 сол шуда метавонад, 30 сол шуда метавонад, 1 моҳ, 3 моҳ, 6 моҳ. ин акун аз худи ҳамон коргари ФСБ вобаста ки ба шумо чанд вақт муҳлат дар омадани шуморо ба Россия манъ мекунад. вақте ки шуморо манъ кард въездатон ба Российская Федератсия, шумо чо мекунед? якум мериду МВД мебинед ки тоза бо мепариду мебинед бо возврат мекунад. барои ҳамин кор нафутанаш шумо мегиред составит письмо электронный адрес ФСБ России. медоред электронный адресро аз Яндекс мегиреду менависед ки ман фалончи фалончи фалон числа хостам ки Россия даром ба ман намондам. барои чӣ? аз 30 рӯз то 60 рӯза ҷавоб мебиёд, а 1 моҳ то 2 моҳ, ёки 2 ҳафта мебиёд. максималниш 2 моҳ, минималниш 1 моҳ ҳозираш буд. баъд ҳамин корҳое ки ба сари мо шумо омад медонидан сабабаш чист? сабабаш беақлии як хел инсоное ки миллати тоҷику таърихи тоҷика шарманда мекунанд. омада ҳар хел корҳое дар ҳудуди Россия анҷом медиҳанд. ҳар хел корҳои ноқонунӣ, як духтар ба гапзанӣ, як теракт бошад, дигару дигар бошад, мехел карда то он рӯзия моро оварданд ки мо ҳозир маҷбур ҳастем ки акнун ба оҳанги ино рақс кунем. барое ки ҳамин қонуное ки сахт шудааст бесабаб нест, сабаб ҳаст. сабаб баъди ҳамон кроку сар шуд, барое ки дар ҳақиқат як хели мо худо моро дар ҳамин ҳудуди Россия чӣ мекунем? беҳад чӣ хел гӯмакун ҳайвоновар гӯмагар қӯпал мешавакун беодобона худро ҳаминҷа мебарем. барои ҳамин ҳамихи корҳо ба сари мо мебиёд. ман ҳамин дар ҳаёти худам дидостем ки дар ҳақиқат худо мо қонунгузории Россияро писанд намекардем, ҳозир акун маҷбур ҳастем, дигар илоҷ нест. барои ҳамин ҳатман қонунгузориҳоро риоя кунед, агар дар оянда дар ҳамин Россия кор карданӣ бошед. ҳозир одамое мебурод ки дар комментария мо Европа мерем,
ба худо фақат такя кунед, мо инҷа мерем, мо унҷа мерем. Ҳамаи мо ба худо такя мекунем. Не ки бо якта гап ки мову шумо паспорти инҷае дорем, ВНЖше дорем ё патенташе дорем. Мо дар ин ҷо меҳмон. Фаҳмидед? Мисол ҳамин хонаи шумо меҳмон вақте ки мебиёд, ҳамчун меҳмон худаша мебарад. Худо мо ҳамчун соҳиби ҳамин давлат мегирем худо моёмада. айсатон набурод ки мо шаҳрвандии Россияро қабул мекунем ва кае ки хостан вай аз дасти мо кашида мегиранд, вайра худи билети самолёт. барои ҳамин баъди паспортам гирифтан, ВНЖам гирифтан шер нашавед. ҳамун ҳатто давлати худомо бам рафта, агар худомо қонунгузориҳои давлати худомо вайрон кунем, худоморо ба ҷавобгарӣ мекашанд. Не ки ба ин давлат ҳозир чӣ шуд? Ба давлати рус ҳамин чиз шуд ки ба ино мо шумо дар кор не. Бо чӣ сабаб? Барое ки ино уже проблеми худошон бас. ҳозир ҳамун чизе ки СВОи ки специал военная операция ки дар Украина футод худаш ҳамун бас аст. Бо мо инҷо омада, инҷа ба духтари инаш па гап мезанем, инаша мекушем, инаша мезанем, инаша медузем. Во як ҳамин хел карда худомоя шарманда мекунем. худомо намехоҳем ки мо аҳл бошем, мо якдигарро ёрдам кунем. Не, як бародари тоҷики ҳаминҷа ягон кас зад, рӯ гаронда рафтан мегирем. Мову шумо бояд ки дар ҳамин муҳоҷират сояи якдигар бошем, якдигара ҳимоя кунем, якдигарро ёрдам шавад ёрдам кунем. Чизе ки медонем ба мардум расонем. Ба мардум фоида мо намерасад, зиёно мо нарасад. ҳаракат кунем ки як чизе ки дар ҳаёти худ медонему, ақламо мерасад, ба дигаро гӯем. Одамое ки ба Россия наомадан насиҳат кунем ки ман ин кора накун, ман ин кора накун, ман ин кора накун. барои ҳамин Аллоҳи меҳрубон ҳамотон нигаҳбон бошад. Агар ягон хабар дар болаи указ шуд, ман ҳатман бо навор карда ба шумо мерасонам.